ассалому алайкум тамошобинони канали Маъмур Азия. Хуш омадем ба канали мо. Имрӯз мо қарор дорем дар шаҳри Бухтар, дар фермачаи як бародармон аз Федератсияи Россия, шаҳри Самара, буқо барои бастан, буқои зоти гӯшти омадагӣ ай бародаро. Пародои сементал, Герефорд, хоб як-дута лимузин, баъд нахели гибридни доранд. Швед қати сементал гибридни шидагиянд. Ҳозир ҳамаи маълумотошро метем, ай чанд кило то чанд кило рай, синни солшон чанд қаинай, хоб нархошон чӣ хел, ҳамаи маълумотошро метем. Шумо бошад яктаи лайка монда навора то охир тамошо кунем бародаро. Баъд ин видеоро ба касоне ки буқа баста бонӣ мекунанд ҳавоёда рой кунед. Касоне ки буқои гӯшти кофта гаштиянд ҳавоёда ҳатман равон кунем бародаро. баъд лайкаро ҳам фаромӯш накунем, бисёртар ҳамин видео паҳн шава, бисёртар бародарода бираса. Ҳамин агар фоидаи мо ягон касда бираса, мо хурсандем. Навошам навора сар мекунем бародаро. Ҳамин молҳо дар боду ҳавои мо мутобиқ ҳастанд ё не? 100% бародаро. Мол дар Африка шидестаю, дар иҷа намешава. Мана хутон бинед. Бисёриш ҳамин афтоб мебуроя, хоб мерава. Ҳозир ҳамаша усай кардагем, вай даромадагиай, таи навис. Хулоса ҳаминае ки боду ҳавои хумонда 100% мутобиқ ҳастанд моло. Ба дили пур гирифта мегирем. ҳатман неки видеоро ба касоне ки буқа бонӣ мекунанд, буқои калон ҳавоёда рорӣ кунед, ҳамин видео бирасад бародаро. Бехабар намона ҳеҷка. Хоб ҳамагӣ 54 сар буқои зоти гӯшти омадагӣ аст аз шаҳри Самараи Федератсияи Русия. Ино ҳамаш карантин давоҷа гузаштагия, иҷаам хун супорида, ҳамаи карантину дигараша аз тафтиш гузаштагӣ ҳаст бародаро. Нашод хӯрдан, саломатиш иншоалло ягон камбудӣ намешавад. Ҳамаш молои айсанҷиш гузаштагӣ. Мана хел буралаву ҳастай. Балешикои бурала боша, мана марҳамат. Мана хел зур-зурош омадагиай. Хоб веси моло ай 400 кило сар мешавад то 550 килора. Ай 400 то 550 килора. Ино буқои нимтайёранд. Касоне ки буқои нимтайёр гирифта даромад гирифтани боша, ино нимтайёранд, дарав чӣ мепард, сум мепартояд. Мебарен, хушрӯб бонӣ мекунед, тарбият мекунед, даравда пул мепартояд. Агар не харобо 3 моҳ, 4 моҳ, 5 моҳ фоида партояд, инода ай 2 моҳ болода сраза результатша метиҳад бародар. Ира корша аку мефаҳмидаг ё мефаҳманд. Касоне ки ҳам хел буқои нимтайёр бонӣ мекунанд ва ё медонанд чӣ кор кунанд, чӣ хелиша бигиранд. Мана айнан барои ҳамон одамое ки буқои нимтайёр бонӣ мекунанд барои гӯшт. Ҳама шохдораки хушранаи буралара бинед. Нам хеле ҳам гибридош. Сементал қати шведский парода гибрид шидаги ҳамино. Ишам ҳами хел. ҳамагӣ 54 сар ҳаст. Суроғара гап мезанем. Аввали видеода бо аҳамият шавем бародаро. Суроға вилояти Хатлон, шаҳри Бухтар, яъне собиқ шаҳри Қурғонтеппа. Ҳамин пеши поёни кӯргавои Шаҳлода. Кӯргавои Шаҳлода ҳеҷ чӣ мондагӣ нест. И қарак раҳай, ай кӯргавои Шаҳло. Ана хел пародо ҳаст. И ҳам гибрид ай бародаро. Чорнапёстр қати сементалай. Гибрид шидаги ай. Нам хел баъд гиганто касида дар кор боша, буқои 1 тоннага, 1.5 тоннага мекунем бигем. Мана хеле вариантам ҳаст, 4-5 та калон. Хулоси гап беҳад молои зур омадагӣ аст. Пародошона бинед, Герефорд беҳад пародаи хуб барои гӯшт. Ана ино ҳамин лимузин ай ба фикрам. Мана балешикои лимузин. Баъд сементало ҳаст, сементалои Россия. Герефорд ҳаст. На хел бурало чӣ хеле гуфтем гибридни. Ана ин намудуш.
шумо хушрӯ тамошо кунем. Мо ай байн дар омада ҳамаша сёмка кунем. Эйна гигантош гуфтам ки 4-5 та аст. Мана эям калони хушрӯ будааст. Чо мана калон. касоне ки балешикои калонанд, мана марҳамат. Калоншам ҳаст. Чо мана гирифордо беҳад зӯрам барои гӯшт. чӣ хеле гуфтем инора мегирем, мебандем. иншоалло сраза дар муддати кӯтоҳ фоидаша мепартояд. ино бародаро поча савдоанд, килобаркаш нест, поча савдо. ҳамаш молои Россия. поча савдо нарх набош ай 23 000 сомонӣ сар мешавад то 28 000 сомонира. ай 23 000 то 28 000 сомонира. боз ҳам муомила дорад. даставкашам иншоалло ташкил мекунад. маслиҳат када бисёртар бигира. даставкаш я мошин ёфта метиҳад ё ин ки заказ када метиҳад, мебарен. агар якта дута бошад хай бо маслиҳат мекунем. вақти савдо дақати соҳиби мол. мола ҳамаш хи полида гаштаги молай беҳад аҳланд. буқои калон ма дар байншон ба ҳузур гаштестам. я бародар ки дар программаш задаги неста инода. мана гирифордо варианти гирифорд. бисёр кас мепурсад ку гирифорд дар кора, мана марҳамат гирифордо омадагианд. мана ишам беҳад зур мана бурала. ҳама шохдораки базеб хушрӯ. чира лимузина мана бародаро лимузин гуфтем ки албатта лимузинам ҳаст. варианти лимузина хеле сиёҳ алоҳ ҳаст. ина беҳад базеб дар майдача. ҳамаша айдорун гашта сиёмка кардесам. сабабиш ки шумо хушрӯ бинед. бо ягон саволу ҷавоб намонад. бо ягон саволу ҷавоб монд, занг мезанед ё ки комментарияда мепурсед, ман ҳатман ҷавоб метавам. ё ин ки рақамҳои дар экран буда занг мезанед. телефон ватсап ҳастай бародаро. ай бурало омада ганда маъқуланд. ҳамино бурало ганда маъқуланд. мола ҳамаш молои 4 кунҷа пеши қафо як хел. яктай лайк бизанед, иншоалло ҳамин ютуб худаш паҳн мекуна ҳамаи ҷо. группаи қишлоқда, группаи ҳамсинфода, группаи ҷурода партоен ҳамин видеора ҳамада бираса. мана сементало балечкои сементал мана марҳамат. рагардию дигараш 100%. ягон камбудӣ надорад. хоб ҳамагӣ 54 сар гуфтем. ҳамаи наводи пародо ҳаст қариб ки бурала, сиёҳала, сементал, лимузин, гирифорд, швед қати вай, сементал гибрид шуда. ҳамаи намудаш ҳаст. каседа чи хеле маъқул боша. ҳам барои зотай, ҳам барои гӯшт беҳтаринай. хоб бародаро, умедворам ки ҳама каса хушрӯ тамошо кардем. ба қадри имкон мо ба шуморо нишон додем. бо хоҳишмандо метавонанд бемалол омада айпеш бибинанд. суроғара гуфтем шаҳри бохтар, поёни кӯргавои шаҳло, ҳам кӯргавои шаҳлода бисёр боша ҳамин 500 метра. рост меен рақамода муроҷиат мекунем бародаро. мо бошад навора дар ҳаминҷа ҷамъбаст мекунем. касе видеора то ҳаминҷара тамошо кард то охирша, яъне дар комментария рақами 54 бинависед. чанд кас то охир тамошо кардагиша буфаҳмем. баъд лайкорам фаромӯш накунем бародаро.